السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Братья, вот так же покидаем мы этот мир. سبحان الله. За собой ничего не унесем. ما في تصوير ابو. Вот так покидаем. سبحان الله. На дорогой уют дом. Но, سبحان الله, смотри, с собой ничего не унесешь. Посмотрите. Быстро возят его. سبحان الله. Не хотят, чтобы он оставался здесь. سبحان الله. Этот день настанет всем нам. Вот. Видишь, братья, сестры. Вот так привезут всех нас. Сделайте дуа для них. إنا لله وإنا إليه راجعون. Я буду помогать. Аллах, бубинед ки мебаранд, дафнмон мекунанд. Чанги чанҷолмон дар осмоне. Ку бародарое ки дар гирди атрофмон буданд, ёрон, рафиқон, ки мо ба ҳамроҳи шумо ҳастем. Ин рӯз ку онҳоро бубинем дар бар мо. Танҳо худмонро ба ҳоли худмон мегузаронем. Ин рӯз يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته. Рӯз ҳамон рӯзе ки ҳама мемонанд, мераванд. سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Аз ҷониби Аллоҳ омадем ва сӯи Парвардигор баргашт дорем. Бубинед, سبحان الله, чанг дар осмоне, ҳама хокшапонат мекунанд ки اللهم اغفر لهم. Парвардигоро, гуноҳони онҳоро ҳамаша авфу мағфират бигардон ва дохили جنة الفردوس الأعلى бигардон. يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات، استجب دعانا واغفر أحيانا وارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. Ин аст ҳамон рӯз, سبحان الله, ки ҳечи ёрдам намекунад ба ҷуз аъмоли солеҳ. Ин рӯз на пул фоидат мекунаву на сарватата, на мулку молата, на фарзандот. سبحان الله. Яъне чӣ хеле ки мегӯянд: كفى بالموت واعظا. Ягами мавт, марг худаш як возеи калоне аст, як даъваткунандаи бузурге аст, ки барои мардуми боақл кифоя ҳай, барои мардуми ибратгиранда кифоя ҳай. سبحان الله. Ин рӯз мешавад, ки моро мегузоранд дар ин қабристон, ё ки падару модарони моро, ё ки фарзандони моро, ё ки апову хоҳарони мо, акову додарони моро. Барои ҳамон, яъне, муҳаббатро ба хотири пулу мулку мол накунем, ба хотири пулу мулку мол ҷангу ҷидола нагирем, ки ирӯз пулу мулку мол ҳамаи сармон мемонад. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله.